Ассалому алайкум, ба шумо Маъмурҷон Субонов аз канали Маъмур Азия. Санаи рӯз 13 декабр қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон. Дар ин видео съёмка кардем якум гунаҷино, гӯсалао, буқачаҳои майда, баъд ахиронда говои ширте съёмка кардем. Видеоро то охир тамошо кунем, маъқул боша лайк монед, касоне ки дар канал меҳмон аст подписаться кунед, фикри худтонро дар комментарий монед, видеоро поделиться кунед. Рафтем. Ёш иш 3000, иш 3000 ва шамсия иш 35, 3500. Бозор иша 32 када, бозор 32 кад. Иш 1.5 сол ира чанд кард? 3000, 3100 бозор нарх кадага. Ишам 32 бозор нарх кадага. 8 моҳ бисёр боша 1 сола бунаҷино. 28 بگو. نه بچه یوش 5 ماه، 5 ماه 6 ماه هستن؟ 4 ماه 5 ماه ده. 4 ماه 5 ماه. 37 گفتستم معامله داره. 32 گفتستم معامله داره. بزرگ تا 27 28 تا نرخ کده اینا. چه گوساله. نه بناجین یوش 1 سال است. نه پریمیر نه 8 ماه 9 ماه بناجینای 35 گفتستم معامله داره. بزرگ 33 نرخ کده گای. ایش 32 گفته نه 32 گفته سه معامله داره. بزرگ چند کرد؟ بزرگ 3000 نرخ داشته. ناجین ناجینی زرد مولی کجا که؟ مولای زرگر. نه یاش ناجین 5-6 oylik ناجینچа 2.5 2.5 deb turib savdosi bor. Bozor 1900 narx qilyapti. 2.5 гуфтаста муомила дора. Бозор 1900 нарх кидаста гунаҷин 5-6 моҳ гунаҷин. Иш 4.5 муомила дора. Бозор necha qildi xabaringiz yo'qmi? Bozor чанд qildi? Соҳибаш дар пеш набуда. Бозор чанд қилда намедонем. 4.5 гуфтаста муомила дора. Примерно 1 сола гузаштаги гунаҷин. Ина буқачаи ёш 7 моҳ 8 моҳ ина ҳозир барака шид. Qancha dedingiz? 4.5? 43.5. 43.5 43.50 savdo shid ina. 43.050 so'mga sotildi mana yosh buqachalar. Ina g'unajin yosh 7 moh 8 moh g'unajinay 28 dan 2800. Bozor chand qad? 25. Bozor то 25 narx kerak. Ish buqacha ina. Ne buqacha чанд pul? 33 3300. Bozor чанд qad? 29 narx kerak. Isham 7 moh 8 moh buqacha. Ne mumkin abaydan mayda bo'sha. Isham g'unajina? Buqa? Чанд puli? 34 ha, bozor чанд qad? Шам бозор 29 кадага. Шам 6 моҳ 7 моҳ буқача. Чанд пул айқидид? 28. Бозор чанд кадага? 25 бозор нарх кадага. Гунаҷин а? Буқача? На гунаҷини буғуз necha oylik bo'g'iz? 4 moh bo'g'izay. 7.5 7000 muomila dora. Bozor чанд кард? 6200 6300 нарх кардааст. Bunisi qancha? 5.5 Bozor чанд кард? Bozor ol yagon chiqarmagan. Buni ol bozor so'ramagan. Yangi kirgan bozorga. Bu qancha? Bu 4000. 4.5 Bozor necha qildi? Setash 4000 ya. 35 dan so'rabdi. 35 bozor narx кардааст. Setasha. Maydalarchi? 3.5 dan. Bozor nechidan qildi? Bozor alqan yo'q. Maydosh 3.5 ya muomila dora. Bozor narx nakada o'li, nav bozor dromdaga. G'unajinoy yosh. Na g'unajinoy yosh примерно 5-6 moh g'unajinoy 2.5 гуфтаста muomila dora. Бозор 1800 то 2000 нарх кадаин. Молик ҷой? Моли Искара, шаҳри Тус. На ғунаҷини ёш як сола аст? Як сола зиёд аст. Як сола, 2 моҳ, 3 моҳ ғунаҷинай. 43 гуфтеста муомила дора, бозор то 4000 нарх кардан. Моли куҷо яка? Моли куҷо? Моли ноҳияи Ҷиликӯл. Ноҳияи Дӯстӣ. На ғунаҷини ёш 35 гуфтесте, на? 35 гуфтесте, муомила дора, бозор 34, 33 нарх кардеста. Ҳам хел аст? Иш чӣ? Иша 3000. 3000 гуфтеста, 3000 кадеста бозор? На. Ғунаҷини 7 моҳ, 8 моҳ. Бозор 3000 нарх кардеста. На ғунаҷинои ёш примерно як сола аст, а? Як сола аст. Ҳозир савдо шуда, барака шудага, ҳозир нархша мегӯем. Иш зар чанд пул хариди ака? Ира 37 харидам. 37 харидага ина. Ҳозир нишон медиҳем хушрӯ айқафош. Ина 37. 3700 ga olingan mana hozir. Ish чанд pul? 36 харидин ша? Ина иша 36 харидаги. 3600 olingan mana. Bosham savdo shid. Уш биқай. Чанд savdo shid? 4000. 4000 а? Аз я буқа савдо шида 4000 нишон медиҳем. Я буқача примерно 7 моҳ, 8 моҳ 4000 савдо шида ина ҳозир. 42 4000 гуфт ку? 42 гирифтем, 42 савдо шида ина. Буқача ёш. 4200 савдо bo'lgan hozir. На ғунаҷини як сола зард ғунаҷин тоза зоддор буда. 5500 гуфтеста, муомила дора, бозор 49 нарх када. Бола савдо кадашти ира? Чанд кади ака? 49 кадастам намега. 49 кади на? Не, 49 кадест. 49 гуфтам. И 39 фардай. Yosh ғунajin, 1 yashar ғунajin ekan. 6000 deyap savdosi bor, bozor 4600 gacha narx qilyapti. 6000 гуфтеста муомила дора, бозор то 46 нарх кардеста, ғунajини як сола, зоддор будаиники. На ғунаҷини ёш примерно 7 моҳ, 8 моҳ ғунаҷина 35 гуфтеста муомила дора, бозор то 29 нарх кардеста ин майдаша. Ин дута калон ғунаҷинои як сола 4000 гуфтеста муомила дора, бозор 3000, 3100 то 3200 нарх кардеста ин ҳар душа. Ана ғунаҷино. Bular qanchadan uka? Har bozor olasiz. O'tgan bozordan ko'rdik. Qanchadan bular? 38dan. 38dan a? Bunajin maykoyam bozor nechidan qildi? Bozor hech nima qilmadi. Hozir kirdilar bular. Hozir keldi. На ғунаҷино ёш 3800 гуфтеста муомила дора. Бозор ори нарх накарда. Ҳозир даромадаи бозор. Mana. На ғунаҷини ёш примерно 2 сола ғунаҷин, ғунаҷини зоддор буда барои молкунӣ. 58 гуфтеста муомила дора. Бозор ина 52,5 нарх карда. Моли куҷо яка? Моли гарантия. На ғунаҷини ёш як сола гузаштага, як сола 2 моҳ, 3 моҳ хелай. 52 гуфтеста муомила дора, бозор то 48 нарх карда. На ғунаҷини ёш 3 моҳ буғиз будай. 8000 гуфтеста муомила дора, бозор 6850 сум нарх карда. 6850 нарх qilyapti. 3 oylik bo'g'oz g'unajin 8000 deyapti, 6850 gacha narx qilyapti. Ina go'y shirte, go'y ala, sem gusalash ha, g'unajin. Sem gusalash, gusalash g'unajin. 10 litr shir dora, sahar bega garanti qatyan. Shirish chakida istoda, rexta istoda. 12000 гуфтеста муомила дора, бозор то 10000 нарх кардеста. Гови ширтаи ала. На гови ширтаи якум гусалаш, гусалаш буқачай. 7-8 литр саҳар бега шир дора. Чанд гуфти? 11.5? 11.5 ҳазор гуфтеста муомила дора. Бозор то 10 ҳазор нарх када. То 10 кадан бозор? То 10.5 када. Моли куҷо ака? Моли Сумбула ин. 7-8 литр шир дора. На гови ширте сеюм гусалаш, гусалаш бача чанд қа? 6 литр. Саҳар бега 6 литр шир дора. 11 ҳазор гуфтеста муомила дора. Бозор 9200 нарх када. Bolasiga uchinchi bolasiga, bolasi ho'kizcha 11.5 deyap savdosi bor. Bozor 9200 somon narxiga mana. 6-7 litr suti bor.